настоящее время все подразделения по вопросам миграции. Бар асоси омори расмии Вазорати корҳои дохилии Русия дар нимсолаи аввали соли ҷорӣ ҳудуди 87 000 шаҳрванди Тоҷикистон шаҳрвандии Русияро дарёфт карданд, ки нисбат ба соли гузашта 13 000 нафар бештар мебошад. Дар гирифтани шаҳрвандии Русия шаҳрвандони Тоҷикистон пешсафанд. Дар ҷои дуюм шаҳрвандони Украина 39 000, шаҳрвандони Арманистон қариб 18 000, дар ҷои сеюм Қазоқистон 13 876, дар ҷои чорум Қирғизистон 10 500, дар ҷои панҷум Ӯзбекистон 9340, дар ҷои шашум ва Озарбойҷон бо 7457 шаҳрванд дар ҷои ҳафтум қарор доранд. Почему стали гражданином России? У нас очень много родственников в России. ҳамчунин тибқи маълумоти Вазорати корҳои дохилии Федератсияи Русия 128 156 шаҳрванди Тоҷикистон иҷозаи иқомат дар Русия доранд. 46 479 шаҳрванди дигари Тоҷикистон иҷозаи иқомати муваққатӣ доранд. тибқи иттилои расмӣ дар 3 соли ахир теъдоди шаҳрвандони Тоҷикистон ки дархости шаҳрвандии Русияро доранд ба маротиб афзоиш ёфтааст. Агар дар соли 2020 беш аз 63 000 шаҳрванди Тоҷикистон шаҳрвандии Русияро гирифта бошанд, соли 2021 ин рақам ба беш аз 103 000 ва дар соли 2022 ба беш аз 173 000 нафар расидааст. Хабар медиҳад Азия плюс. ба ақидаи коршиносон тоҷикон шаҳрвандии Русияро танҳо ба далоили фоидаовар будан мегиранд. пеш аз ҳама ин дастрасӣ ба кор аст ки тоҷикон барои он ба Русия сафар мекунанд, зеро мавҷудияти шиносномаи Русия зарурати сабти ном ва гирифтани патенти меҳнатиро аз байн мебарад ва умуман тамоми муаммоҳои бюрократиро осон мекунад. яъне бо назардошти тартиби соддашудаи дарёфти шаҳрвандии Русия, шиносномаи Русия барои муҳоҷирони меҳнатӣ аз Тоҷикистон аз харҷи пайваста барои қонунӣ кардани будубоши онҳо дар Русия ба ҳайси шаҳрвандони хориҷӣ осонтар ва арзонтар мебошад. ва ин ҳама бо вуҷуди он ки Русия имрӯз воқеан дар ҳолати ҷанг қарор дорад, ки хатарҳои иловагиро ба вуҷуд меорад. аммо муҳоҷирони меҳнатӣ бо назардошти он маҷбуранд ба ин кор даст зананд, то хонаводаи худро таъмин карда битавонанд. зеро зиндагӣ дар Тоҷикистон сол то сол мушкилтар мешавад. ман чанд бор оиди ҳамин мушкилиам ба ҳукумат 1-2 бор аризаҳо навистам, ба пешошон даромадам, ҳатто аҳамият надоданд, на ҳукумат омадану на дигарош пурсон шуданд ки чӣ аҳвол дорӣ. ариза менавистам, бурдам, чанд боре ки бурдам, ҳатто аҳамият наметиҳанд, на аҳамият метиҳанд, намегӯянд ки ту чӣ аҳвол дорӣ, намегӯянд. акнун намедонам ба кӣ муроҷиат карда аҳволамро гӯям. ҷои рафт надорам, пеш ки равам намедонам.